ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба сомонаи деҳқонии мо. имрӯз 5 марти соли 2026 аст. Умедворем тансият, сарбаланд, муваффақ бошед. Марҳамат, дар навори навбатӣ дӯстони гиромӣ 18 сармол омадагӣ ҳаст. 6таш тухли барай, 6та тухли бара, 2таш нар, 4 тайгаш мода ва 12 тайга совлухои калони бачакна. Бубинед чӣ хел пистонашон калон шудагӣ, наздики бачакниянд. 2таш бара дорад. ин совлухоро бинед чӣ хел дароз. хӯрданашон, саломатишон ҳама тарафа кафолат дода мешавад. тухлиёшам бинед чӣ хел барои калонанд. ҳамаш як ҷо савдо мешаванд, дар алоҳидагӣ фурӯхта намешаванд. шахсони харидор ба рақамҳои 981 4 77 муроҷиат кунед. моло қарор доранд дар ноҳияи Муъминобод. нархшон бошад 2900 сомонӣ, дастафка муомила низ дорад. совлухое ки 12 тай гуфтем бародаро, ҳолатҳошонро бинед чӣ хел фарбеҳанд. аллакай гуфтем 2таш бачакадагиай, 10 донаи гашт ба ғизи наздиканд. иншоалло шахсони харидор бошанд, гуфтем рақамро гуфтем муроҷиат кунед. нархош гуфтем 2900 сомонӣ, дастафка ба тамоми ноҳияҳои гирдатои вилояти Хатлон, шаҳри Душанбе, ҳатто ба вилояти Суғ низ дастафка мекунем. тухлиёшан бинед, ака дусоқ шудагианд, чӣ хел почабланданд бародаро. дар байншон 6 донаш бародаро пирай, лекин пирое ки анами фарбиё ки анами зардо охирон бараша мегирем, мефурӯшем. шумо ягон чиза пинҳон намекунем. кадом меда ки анами гуна мол бо ҳамин гуна нарх бо дастафкаш лозим бошад, маъқул бошад. бубинед пистонашон чӣ хел боғозишон наздик аст. гуфтем ба рақами 081 4 77 муроҷиат кунед. ва бародарони гиромӣ, шахсоне ки дар сомона меҳмон бошед, подписатсия, лайка, комментария навиштанро фаромӯш накунед. иншоалло дастгирии шумо пешрафти кори мо аст. бародарам хелиёшанд, 6 тайгаш гуфтем охирон бараша мегирем, мефурӯшем. хай шаст ки меҳнат кунед, иншоалло